ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанан мошинои наву рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо нав чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техникаон, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марҳамат шумо метавонед ки сурат маълумотша дар рақамҳои ватсапи экранда рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшида рекламада мегузорем. Дар имҷа навор чӣ мошинро кардем, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз ҳастед, мақсад ки Kia K5 бо нархи арзон срочно, Kia K5 Optima. Хоб ҳаста Toyota Camry D бо нархи арзон, Toyota Corolla D, Daewoo Tico, Lexus RX, Opel Caravan, Lada Priora, Opel Hatchback, Toyota Mark D, Opel Sedan, Daewoo Nexi, Mercedes сечка, объёмна сечки простои, мошинои аз территорияи Россия буда, мошинои советский ва Hyundai Avanta ва дигаран маркаи мошинро қабул кардем, ки пешкаштон мекунем нархҳои арзон. Дӯстони азиз, ҳамаш номерошонам мемонем, ки кадомитон ки мақбул аст дар номерошон занг занем. Ва курси имрӯза бошад 114 сомону 10 дирам. хоҳиш ки пешаи навор раста кунед, лайкора занед ва силкаи навори моро дар рафиқотон падилсаш кунед. ва дӯстони азиз, мегзарем ба навори имрӯза. Марҳамат, рафтем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Kia K5 ҳастад дӯстон, ки Optima меган, истеҳсоли Корея. соли бори 2013 сол ҳастад, ки суифориш бензин гази Евро 4 дорад. Объём мотораш 2 турбо, коробкаш автомат, сайзтани мошини азиз чоткаи бад. мошини хеле ягон расходи серьёзӣ надорад, ягон мелич нем хеле кор дорад. Дӯстони азиз, хадавои пеша мекунем, нем хеле кор. Дӯстони азиз, мошини срочно фурӯшӣ. 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ, утилизатсия гузаронагӣ. Дӯстони азиз, 4 баллон пачка зимнӣ ва запаска дамкаратамаш дар қафо комплект дорад. Кондитсионердор, печкаш кор мекунад, обогрев сиден, як гала функсия обшим дорад. краскаш свежи, ягон краскаш ягон ҷош кор надорад, краскаш соза. салон дӯстони азиз, тозак аст, хая чихолфора мезанед, фақат хадавои камтар кор дорад, ягон немхали меличофа кор. Дӯстони азиз, нархи мошина мега 79500 мегем. ҳамин пули шодча мегад мегзарем. мошин мақсад ки транзит тавр, фақат ин пули шодча мегад мегзарем. тамоми хали нархҳода да ягон ҷои хали K5 нест. Дӯстони азиз, нархҳошон айсата болай, кадоме ки медонад. K5 сайзтани нархшуда арзанда беҳтарин, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. 79500 ҳамин конкретно харида бошад, ягон сум мегзарам, бисёр не. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар. Дӯстони азиз, рақамош мондагаста мегафон кор мекунад, дар рақамошон ватсапам дорад. агар ягон Toyota Corolla 1, Toyota Corolla 2 ҳам хел бошад, ки 3 ҳам бошад, алиш мешавад, ё ки ба ягон Camry 2 бошад, алиш дигар вариантҳо не, фақат ба вариантҳои Toyota карди алиш мешавад. Дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтум, нархи K5 79500 сомон, ҳуҷҷат краска баллонаш нав, не ки люк надорад. Дӯстони азиз, мошин калид карди завод мешавад, пулт центра замок ҳамин хелаш кор мекунад. марҳамат, оиди мошин ягон маълумот хоҳед, ягон саволо иловагӣ, дар рақамҳои поёбдаста мегафон занг занед, ватсапшам кор мекунад, арзон ва муомила алиш ба Toyota занг занед. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон, Toyota Corolla D. Дӯстони азиз, соли бори 2010 сол ҳастад, ки суифориш газ бензин, моторш 1.8 литр, коробка автомата. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега со. Дӯстони азиз, омада мега аз пеш бинем. хоб, нархи мошина мега 85000 мегем, бо савдо муомила мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Дӯстони азиз, мошин ба фикр мега 8 дуаласта хато накунам. дӯстони азиз, хоҳиш кард, агар соҳиб шуд, ки ба телефон савдо намешавад, конкретно харидор бошад, мега мошин мега савдош дар назди капоти мошин алиш намешавад. тоқа суми холӣ. дӯстони азиз, мошин дар шаҳри Душанбе 85 та муомила доштаем. рақамҳои дастишон мондагӣ аст ва рақамҳои ватсапшон, шахсоне ки мехарен занг занед, маълумоти пурра аниқша аз рақамҳои поёмда гиред. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон, Toyota Mark D. соли бори 1998 ҳастад, ки суифориш газ бензин, объём мотораш 2 литр, коробка автомата. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дӯстони азиз мегӯяд, мақсад ки утилизатсия дорад, мегӯяд документош буд шудагӣ. дӯстони азиз, мотор, коробка мегӯяд соза. бо химода маълумотша занг зада хатон мепурсем.
нархи мошина мегӯяд 30,000 мегӯем бо савдо муомила мекунем. Мошини қарор дорад дар шаҳри Душанбе азиз. Фақат ки ҳуҷҷат мекунӣ бо мумкин ки ягон кори дига ҳам дошта бошад. Рақамҳошон мондагаст, рақамҳои WhatsApp ва рақамҳои дастишон бештари маълумоти пурраша ки то қа суми холия алиш палиш намешавад. Ва шахсоне ки ҳамхали мошинои фурӯш дорен, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания хоҳем ки реклама кардан фурӯш намуда, марҳамат сурат маълумот шуд дар рақамҳои боло буда 885 12 WhatsApp, имо, Telegram дорад. Чизе ки боша рӯй кунем мо реклама фурӯшда мегузорем. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон, Lada Priora. соли 26-2009 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина мотори 6 литра коробкаш механикаи мошин мекард дар ҳолати хуби техникӣ қарор дод. Аз нашуд ҳуҷҷатош ягон чӣ гуфтагӣ нестай, фақат мега срочна фурӯше хай бо ҳамаша аниқадахтон гирем, барое ки маълумоти мошина соҳибшо хела кам додагиам. нархи мошина мега 29000 мегем бо савдо муомила дорад. Ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Рақамҳошон ҳастад мегафон. Шахсоне ки мехарен дар ҳамин рақамҳо занг зад маълумоти пурраша гирин. Ва як чиз дигар нагуфтанам, шахсоне ки дар ҳамин навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошем, дар комментар нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст. Мо дар видеои оянда гуфтагии мошини шуморо пешкаш мекунем. Дастгирӣ дӯстон аз дастгирӣ аз тарафи шумо, видеои нав мошино аз тарафи мо. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон, Mercedes-Benz C-Class H-K. соли 26-1994 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина моториш 2 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз моторша 2 гуфтагӣ ҳастанд, акира намедонам аз пеш рафта мебинем. мошин дӯстон ҳуҷҷат ҳам мега дорад. Пухай расход пасходша ҳамаша аниқада мегирем. нархи мошина мега 30000 мегем бо арзон ба фирма мекунанд. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Хай дар шаҳри Бухтар дорад, узри зиёд дар шаҳри Бухтар мошин кам расход дорад, дар навора маълум аст. рақамҳо мегафони соҳибшон мондаги аст. шахсоне ки сечкахар ҳастем, сечкахар 94 сол будаем, марҳамат дар рақамҳои пурра занг маълумоти анихашахтон гирем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон, Daewoo Nexi светои сафед. соли 26-1996 сӯзишвориш газ бензин мотори 6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад мотор хадавош мегад зури баъд аз задагӣ варид пуштагӣ умуман надора мегад. мошин мегад тӯбча аккумулятори пачка 4 балон мегад нав. хай хел маълумото навистиян. нархи мошина мегад 8500 мегем, ака бисёр не камтар арзон мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 8000 сом. хай мо ки бо ягон кори дига дошта боша бо рафтатон азиз ёки ба телефон мақсад ки маълумотша мегирем. алиш намеша рақамҳошо мондаги аст. шахсоне ки мехарем марҳамат дига маълумотша худтон гирем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон, Opel Astra F дар кузофи седан. соли 26-1992 ҳастанд ки сӯзишвориш газ бензина мотори 6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи дора. мошине ки расход дора, мошин полни краска мега. хай обшим расходо дӯстон нашуд ҳуҷҷатша нагуфтиям. нархи мошина 7500 сом соҳибаш монда бо мақсад ки арзон мешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дӯстони азиз. 4 дискаҳои престиж, мошин полни краска талаба. хай сайзтариш миёнае, аки баг одамое ки агар хоҳен расход кардан мекунӣ, нахоҳем ҳичи. 7500 сомон бо муомила дошта. рақамҳошо мондаги аст. шахсоне ки мехарем марҳамат занг занед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон, Opel Astra F дар кузофи хетчбек. соли 26-1994 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина мотори 6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад газ бензин кор мекунад. 1 сола ҳуҷҷат дорад кардагӣ. утилизатсиясон азиз дорад. 4 балон мега нав задагӣ. мотор коробка мега соз. хай бо мегад мақсад ки муомила мекунем. нархи мошина мега 20 мегем. агар конкретно хайдор боша бо муомила мешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина чӣ хеле гуфтам 20 бо савдо муомилаш дар назди капоти мошина алиш намешавад ва илтимос мега фақат конкретно хайдоро занг занем. ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшудаи рақамҳо кор мекунад. аз шахсоне ки мехарен марҳамат занг занед, срочна мега пул дар кора. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон, Daewoo Tico. соли 26-1996 сӯзишвориш газ бензин мотори 0.8 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ мега қарор дорад. документош мега ҳамаш ҳастае, полни худ. мошин мега нахадвай, моторш мега 100% мошин транзит синияти дӯстони азиз. документош ҳамаш мега ҳастае, полни худ. нахаду мошин мотор соз 100% мега.
нархи мошина мега 7500 мегем, бо арзон муомила мекунем. мошини қарор дорад дар шаҳри душанбе. хай фақати кабдар касб чизи кор дошта, агар хоҳем мекунем нахоҳем ҳай мегардем. чӣ хеле гуфтам нархи мошини 7000 сомон аст. муомила савдош дар назди мошин рақамошон мондагаста шахсоне ки мехарем метавонед аз ин рақам маълумоти пурранеша худтон гиред. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. Opel Astra F дар кузифи караван. соли 46-1994 астае ки сӯзишвориш газ бензина мотори 1.6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошин утул кардагааст, яъне ки утилизатсия гузаронагааст, яъне ки ҳуҷҷатош буд шудагиаст. мошин мега соз фақат документаш мекунӣ. хай нархшда мегӯяд арзанда ҳамин як дона сурат дошта ҳамира пешкаш кардем. дигар сурат дошта агар шумо хоҳед дар рақамотон рӯй мекунам. нархи мошина мега 15000 мегем, бо савдо муомила мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав. дӯстони азиз 15000 сомон муомила савдош дар назди мошин. рақамош раса мегафон. шахсоне ки мехарен занг занед, маълумоти пурраша аз ҳамин рақамо гиред. хоҳиш ки лайкро разед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. Lexus RX серияи дӯстони азиз 330 соли 26-2007 сол астае ки сӯзишвориш бензин газа мотори 3.3 литра коробка автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега мақсад ки утилизатсия ҳаста дӯстони азиз, ҳуҷҷатшам ҳаста. хай ки мотору коробкаша дӯстони азиз ин наша рафта аз пеш мебинем, аки ё чизо ҳамин фақат мотору коробкашон важния. мошини хай ки састяни зур нест, средняя ки бо шахсони харидор бо худтон мефаҳмед рафта бинен. нархи мошина мега 67000 сомон монди аз соҳибшон бо ягон сом арзон мекунанд. мошин мега срочная. агар мошини савдо нашуда боша, барои ки уже дар реклама бурмадагааст дӯстон, мошин агар савдо шудаги набоша метавонед ки рафта аз пеш бинем. ин мошин қарор дорад дар шаҳри бухтар ва фурӯхта мешавад бо нархи 67000 сомон дӯстон, яъне ки 67000 сомон мондагӣ аст. бо хай ягон сом муомила дошта. ҳамин мотор коробкашон хай важне рафта аз пеш дӯстони азиз бинем. алиш палиш гуфтагӣ нест, фақат илтимос мега конкретна харидор, яъне ки конкретна харидор мега занг занад. беҳуда мега нороҳат накунед. хоҳиш ки лайкро дӯстон занед ва навора то охираш тамошо кунед.